ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо бо муҳимтарин натиҷаҳои фаъолияти милитсияи суғд давоми 2 ҳафтаи охир шинос менамояд. ҳомиёни назму тартибот дар такя бо қувваҳои солими ҷомеа ва баргузории чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳолатҳои нашаҷалобӣ, дуздии молу ашё, тақаллубкорӣ ва ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатиро ошкор намуда афроди содиркунандаи ин гуна рафтори ба ҷомеа хавфнокро ба мардум шинохта карданд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. кордзанӣ ҳангоми муноқиша дар шаҳри Исфара. Шифр катил халам ба зад. Манам да дастамда корд буд. Манам задам вая. ду ҳолати нашаҷалобӣ ва мусодираи бангдонаву героин. من 2002 همین چیز همین مواد مخدر کتی غلطیدگی من باز به همین خطاگی راه دادم. мошиндузд ба мақсад нарасид. Посту ба маъкада наистодам, мақсад атмосфер кардам. Наздик шидан ба азубда мошина маъкада худама дайру офридам. ваъдаҳои бардуруғи соҳибкори қалбакӣ дар хуҷанд ошкор шуд. پولای گرفتگی آمد دیگه با دیگرش صرفه کردم همون پولا برافت. милитсияи ҷаббор расулов гову гусолаи дуздидашударо ба соҳибаш баргардонид. 3 سال میکنم یادداشت گرفت 2 سال دیگه درون رفتم. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. гузориши аввалини барнома оиди содиршавии ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ дар шаҳраки шӯроби шаҳри Исфара маълумот медиҳад. бо истифода аз корди хоҷагӣ қасдан расондани зарари вазнӣ ба саломатӣ оқибати муноқишаи 2 сокини маҳаллӣ аст, ки дар ҳолати мастӣ содир шудааст. дар ҷинояти мазкур Шафкат Ҳабибуллини 61 сола гумонбар дониста мешавад. содиршавии ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ аз мунозираи маишии 2 ҳамсоя сарчашма гирифт. дар ҳолати мастӣ бо истифода аз корди хоҷагӣ қасдан расондани зарари вазнӣ ба саломатӣ ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки шаҳрванд Ҳабибуллин Шафкат Хаснуллаевич соли таваллудаш 1959 истиқоматкунандаи шаҳраки шӯроби шаҳри Исфара аст, ки нисбати ҳамсояи худ Гаутилин Элдар Элгамович соли таваллудаш 1978 раво дидааст. ҷинояти мазкур дар саҳни бинои истиқоматии рақами 46 воқеъ дар кӯчаи Авитсене шаҳраки шӯроби шаҳри Исфара ба вуқӯъ пайваст. аз гуфти гумонбаршуда ҷалб дида ба саги хонагии ӯ дағалона рафтор кардааст, ки чунин муносибат боиси муноқиша байни 2 ҳамсоя гардид. Як қадам буромадам, манам вай мара шифр катил халам ба зад. Манам да дастамда корд буд. Манам задам вая. аснои сар задани ҷиноят гумонбаршуда ба корҳои хоҷагӣ машғул буда дар даст кор доштааст, ки онро ҳамчун олоти ҷароҳатрасонанда истифода бурда як маротиба ба қисмати шиками Элдар Гаутилин зада ба саломатиаш ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. ташхиси суди тиббӣ ҷароҳати бардоштаи ҷабр дидаро ҷароҳати вазнин хулоса додааст. гумонбаршуда Ҳабибуллин Шавқат Хаснуллоевич рӯзи ҳодиса баъди бо корди хоҷагӣ ба саломатӣ ҷабр дида Гатолин Элдар Элгамович ҷароҳати ҷисмонӣ расониданаш бо мақсади дар оянда аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мондан ва бо мақсади пинҳон гаштан аз ҳудуди ҷамоати шӯроби шаҳри Исфара ғайб зада буд. худи ҳамон рӯз дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Tojikiston дар шаҳри Исфара ҷои пинҳонгаштии гумонбаршуда Ҳабибуллин Шавқат Хаснуллоевич муайян карда шуда охирон дастгир карда шуд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. 6 маротиба суд шуданд бо ҷурми ҷиноятҳои дараҷаи вазнин ва махсусан вазнин, ғоратгарӣ, қасдан расондани зарари вазнин ба саломатӣ ва дуздӣ. шахсияти Шафкат Ҳабибуллинро ҳамчун шахси кажрафтор муаррифӣ менамояд, ки ҳангоми таъини ҷазо ба инобат гирифта мешавад. милитсияи шаҳри хуҷанд аз ба қайдгирӣ ва ошкорсозии мошиндуздӣ хабар медиҳад. шаҳрванд Пиров Муҳаммад Нурмуҳаммадовичи 34 сола сокини ҷамоати Гулистони ноҳияи Рудакӣ автомошинаи тамғаи Opel Astra-и сокини шаҳри хуҷандро ғайриқонунӣ ҳай карда бурдааст. сабукрав дар ҳудуди ноҳияи Варзоб дарёфт ва гумонбари ҷиноят бошад дар ҳудуди шаҳри Душанбе дастгир карда шуд. санаи 19 сентябр ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд шаҳрванд Амирхон Холдоров сокини 21 солаи маҳаллаи 33 шаҳри Хуҷанд
оиди аз ҷониби шахсони номаълум ғайри қонунӣ ҳайк карда бурдани автомошини шахсияш тамғаи Opel Astra дар ҳудуди кӯчаи шарқи шаҳри Хуҷанд муроҷиат намуд. Баъди ба қайдгирии ҷинояти мазкур милитсия бо ташкили амалиёти боздошт сабукрави тасарруфшуда ва шахси содиркунандаи ҷиноятро пайдо намуд. Шаҳрванд Пиров Муҳаммад Нурмаҳмадович соли таваллудаш 1986 сокини деҳаи Зартепаи ноҳияи Рудакӣ боздошт шудааст, ки бо роҳи интихоби калид ба нақлиёт ихтиёрдорӣ намуда бо мақсади расидан ба шаҳри Душанбе сабукравро аз ҳудуди шаҳри Хуҷанд ғайри қонунӣ ҳайк карда бурдааст. Калид рафта калид харидам мақсад омада ами каравана килид дурума завади чи синди шамля канам посто ба ман када наистодам мақсад ай қафон сур канам наздик шиданда варзо будам мошина ман када худама дайру ба фридам фикр кардам ки мерам мехед мерасам мошина фрида мерам ҳамаша мехед ама угон гумонбаршуда то ҳудуди ноҳияи Варзоб сабукравро идора намуда баъди он ки таъқиби милитсияро пай бурд нақлиётро дар канори роҳ гузошта фирор менамояд. Аммо ин эҳтиёткориҳо ӯро наҷот дода натавонист. воситаи нақлиёт дарёфт ва худи ӯ дар ҳудуди шаҳри Душанбе дастгир шуд. қобили қайд аст ки Муҳаммад Пиров қаблан дар баробари доғи судӣ гирифтан барои содир намудани ҷинояти дуздӣ дар ҷодаи тасарруфи нақлиёт шахси тасодифӣ набуда як маротиба барои ғайри қонунӣ ҳайк кардани автомошина низ суд шудааст. тавре тафтишоти пешакӣ иброз медорад кирдори гумонбаршуда қасдона аст ва аз рӯи ҳодиса бо моддаи 252 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда нисбати гумонбаршуда Муҳаммад Пиров чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. идомаи барнома одати баъд боз Абдусаттор Удбасарови 40 сола сокини деҳаи Сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро назди қонун сархам намуд. ӯ дар содир намудани ҷинояти дуздӣ гумонбар аст, ки дар таҷрибаи ҷиноятиаш бори ҳафтум мебошад. ин навбат Удбасаров аснои тасарруфи моли калони шохдор дар ҳудуди ноҳияи Ҷаббор Расулов дастгир шуд. ҳамкориву алоқамандии аҳолӣ бо милитсия сабаб шуд, ки дар ноҳияи Ҷаббор Расулов дузди корозмудаву ашадӣ дар болои дуздӣ дастгир шавад. ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 25 сентябр тахминан соати 21:30 ба вуқӯъ пайваст. шаҳрванд Удбасаров Абдусаттор Салимҷонович соли таваллудаш 1980 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз заминҳои хоҷагии деҳқонии Ҷаббор Расулов воқеъ дар деҳаи Баҳористони ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳия ду сармоли калони шохдор тасарруф карда ҳангоми ба роҳи нақлиётгард расидан аз ҷониби сокинони маҳаллӣ мушоҳида шуда ба милитсия дар хусуси ҳаракатҳои шубҳаовари марди бегона хабар дода мешавад. ба зудӣ ҳозир шуданд ба ҷои ҳодиса ва санҷиши ахбороти ворид гардида ифшо сохт, ки дастгиршуда Удбасаров гову гусолаи ба шаҳрванд Анвар Саидмуродов сокини ҷамоати Гулхона тааллуқ доштаро тасарруф кардааст. وقتی که اطراف خوجان تو نوع Ҷаббор Расулов اومدن این روی راننده گویی تو رو بستانده گرفتن و تو بگویی طرف بازار اشراف 14 بگویی پیاده اومده اینجوری دو بستگی دو سر شروع کردن 3 سر بکردن یک تشکیلی دو سر دیگه شروع کردن درون رفتن. шахсияти гумонбаршуда Абдусаттор Удбасаров, ки пештар 6 маротиба барои дуздӣ суд шуда бори ҳафтум дуздӣ содир намуд, баёнгари он аст, ки тарки одат карда наметавонад, вагарна ҷомеаи озодро гузошта макони маҳрумӣ аз озодиро такрор ба такрор ихтиёр намекард. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов натиҷаи ҳамкории аҳолӣ бо милитсия тавонист ҷинояткори ашадиро аз ҷомеаи осоишта дур созад. чунин таҷриба лоиқи пайравӣ аст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. чор муроҷиат ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд сабаб шуд, ки нисбати Мирзо Мақсуд Усупови 28 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. ваъдаи бардурӯғи сохтану васл кардани дару тирезаи пластикӣ шеваи қаллобиҳост. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд нисбати шаҳрванд Усупов Мирзо Мақсуд Муродович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров طبق طلبات ماده 247 کودکس جنایتی برای 4 حالت مردم فریبی یا سوء استفاده باوری و تصرف مال و ملک غیر پرونده جنایتی آغاز کرده شد. گمانبر شده با وعده ساختن و وصل کردن در و تریزه پلاستیکی
давоми моҳҳои июлу август аз 3 нафар сокини шаҳри Хуҷанд ва 1 нафар истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштич маблағи пулӣ ба даст оварда фармоиш қабул кардааст. Аммо маблағи ба даст омада на барои харидории ашё ва сохтани дару тирезаи пластикӣ, балки ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода мешавад. پولای گرفتگی آمد دیگه به دیگرش صرفه کردم همون پولا برخ ҳан ҳол имконият доред зарари расонашро барқарор кунед. гуфтам метавонед бо ҳамин тарз усул аз чанд нафар маблағи пулӣ ба даст оваред? баъди интизорию ваъдахилофӣ ҷабрдидаҳо ба милитсия муроҷиат намуданд ки боиси дар курсии айбдорӣ нишастани гумонбаршуда Усупов гардид. услуби тақаллубкориҳо яхела мебошанд. чунончи бо баҳонаи сохтани дару тирезаи пластикӣ оғози моҳи июл аз сокини маҳаллаи 8-уми шаҳри Хуҷанд Зарина Самиева 5000 сомонӣ, аз сокини ҷамоати деҳоти Зарнисори ноҳияи Деваштич Рамзило Хайруллоев 15000 сомонӣ, давоми моҳи август аз шаҳрванд Абдусамад Сангинов сокини маҳаллаи Пахтакори шаҳри Хуҷанд 10000 сомонӣ ва аз ҷабрдидаи дигар 500 сомонӣ гирифта на фармоиши қабулкардаро иҷро намуд ва на пули гирифтаро баргардонид. зарари расондашуда ба 4 нафар дар маҷмӯъ 30500 сомониро ташкил медиҳад. шахсоне аз тақаллубкориҳои гумонбаршуда Мирзо Мақсуд Усупов зарар дида метавонанд ба шӯъбаи вазораткорҳои дохилии шаҳри Хуҷанд ё мақомоти милитсияи маҳаллии зист муроҷиат намоянд. кормандони шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд раванди давомнокӣ ва иштироки донишҷӯён дар дарсҳоро месанҷанд. аз ҷараёни ҳамин гуна санҷиш дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров гузориши навбатӣ омода шудааст. шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд нақшаи кориеро тартиб додааст, ки таъиноти он таъмини меъёрҳои муқаррарнамудаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсилоти олии касбӣ ва таҳсилоти касбӣ баъд аз муассисаи олии таълимӣ ва санҷишу назорати давомнокӣ ва иштироки донишҷӯён ба дарс, риояи пӯшидани либоси тавсиявӣ ва ҳангоми ташриф овардан ба донишгоҳ истифода набурдани донишҷӯён аз нақлиёти шахсӣ ҳадафи он мебошад. аз рӯи нақша нахустин ред ё санҷиши пагоҳи рӯзӣ дар саҳни даромадгоҳи бинои асосии таълимии рақами 2 донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров гузаронида шуд. дар рафти гузарондани санҷиш мушоҳида мешуд, ки баъзе аз донишҷӯён талаботи низомномаи муқаррарнамуда барои муассисаҳои таълимиро риоя накарда муносибати бепарвоёна доранд. чунончи 16 донишҷӯ бе либоси дарсии тавсияшуда ва 32 нафар баъди соати 8:00 ба дарс ҳозир шуданд, ки донишҷӯёни факултетҳои забонҳои хориҷа, забонҳои шарқ, таҳсилоти ибтидоӣ ва педагогикаи махсус, молия ва иқтисодиёти бозори донишгоҳ мебошанд. натиҷаи санҷиш барои чораҷӯӣ ба роҳбарияти донишгоҳи давлатии Хуҷанд пешниҳод карда мешавад, ки мақсади он беҳтар гардидани сифати таълиму тарбия ва бедор намудани ҳисси масъулиятшиносии донишҷӯён аст. ҳамин гуна санҷишҳои ногаҳонӣ дар дигар донишгоҳу донишкадаҳо ва коллеҷҳои таълимӣ гузаронида мешавад. чун ҳамешагӣ дар ин бахши барнома оиди рух додани садамаҳои роҳу нақлиётӣ ва фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ гузориш хоҳем дод. ба таъкиди бозрасии давлатии автомобилӣ омили асосии дучор шудан ба садама ин қоидаистезии ронандаҳо мебошад. ба иттилои бозрасии давлатии автомобилӣ танҳо давоми моҳи сентябри соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд 31 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки ҳаёти 19 нафарро ба мамот табдил дод ва 24 тани дигар ҷароҳати ҷисмонӣ ба ҳаёту саломатии хатарнок бардоштааст. аксаран дағалона вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ хулосаи мантиқии санҷиши ҳодисаҳои рухдода мебошад. масалан ҳафтаи гузашта дар натиҷаи 2 садамаи нақлиётӣ 5 нафар ба ҳалокат расид. санаи 27 сентябр тахминан соати 4:40 ронандаи автомошинаи Nissan Safira Абдунозиров Зоҳиршо Набиевич соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар километри 82-юми роҳи нақлиётгарди айнии Панҷакент ҳудуди ҷамоати деҳоти Суҷинаи шаҳри Панҷакент аз ҳуддаи дора намудани автомошина набаромада ба чуқурии тахминан 10 метра сарозер шуда ба симчӯб ва дарахтони дар чуқурӣ буда бархӯрдааст. дар натиҷа ду мусофири сабукрав ҷавонзанҳои 23 ва 33 сола истиқоматкунандагони шаҳри Панҷакент ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар роҳ ба беморхона ба ҳалокат мерасанд. худи ронанда ва боз як мусофир зани 40 сола бо бардошти ҷароҳати ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ карда шуданд.
нақлиёт баъди дучор шудан ба садама ба оҳанпӯра мубаддал гашт. омили ба садама мусоидаткунанда хастагӣ ва дар ҳолати хоб мондани ронанда гуфта мешавад. ҳамчунин ташхиси судии биологӣ аломатҳои дараҷаи мастии ронандаро тасдиқ кардааст, ки дағалтарин қоидавайронкунӣ ба ҳисоб меравад. худи ҳамон рӯз, яъне 27 сентябр тахминан соати 19:30 боз як садамаи мудҳиш ба қайд гирифта шудааст, ки муҷиби марги 3 нафар гашт. ронандаи автомашини боркаши тамғаи Дулан Давлатов Абдулло Ҳасанович, соли таваллудаш 1985, истиқоматкунандаи деҳаи Шарораи ноҳияи Ҳисор, ҳангоми ҳаракат дар километри 151 шоҳрои Душанбеи Хуҷанд Чаноқ, мавзеи тагоби хушекати ноҳияи Айнӣ, ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромада ба автомашини тамғаи Хундай таҳти идораи ронанда Раҷабзода Мунаввари Мақсуд, соли таваллудаш 1966, истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бархӯрдааст. дар натиҷаи расиши нақлиётҳо ҳар ду ронанда ва мусофири сабукрав ҳамсари ронанда зани 49 сола аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштаашон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. инчунин ду мусофири ҳар ду нақлиёт ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ шуданд. ин мисолҳои воқеӣ ҳамчун зангулаи бедорӣ иштирокчиёни ҳаракати роҳро ҳушдор медиҳад, ки ба риоя кардани талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ одат кунанд ва ҳамеша бо диққату эҳтиёткор бошанд. инҷо расидаем ба интиҳои барномаи имрӯза. дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ҳамкории ҷомеаи шаҳрвандӣ бо милитсия мову шуморо дар таъмини амнияту осоиштагӣ муваффақ месозад. бори дигар ёдрас мешавем, ки инсон ба ахлоқ ва амали солеҳаш шинохта мешавад. содир кардани ҷиноят ва кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ бошад, баръакс шахсро сархам менамояд. ҳаёти худро дар доираи қонун тароват бахшед. то дидори навбатӣ, тан сиҳату хонобод бошед. хайр.